ассалому алайкум подписчикои хонаҳо тиҷи имрӯзанги хонаи фурӯши мо дар ноҳияи Синён қарор дорад. Ин тарафаш политехникум, ин тарафаш Газпромнефт, ин тарафаш мешавад 4 тут. Хонаи фурӯши мо дар анамиҷа пеши заводи кока-кола да. Заводи кока-кола, Маколи, семензавод наздикишда. Пеш хона да садик, мактаб, мағоза ҳастай. Айраҳи калон то хонара 300 метр. 2 сотиқ замин. одамое ки ай тарафи 4 тут хона кофтеса буден, ҳавлӣ кофтеса бурден, барои шумо пешниҳоди беҳтарин. Пешниҳод аз мо, интихоб аз шумо. Ина фонтан дорад, беседка дорад, кати кандакорӣ дорад, ҳавлида. Болои ҳавли маҳкам шудагӣ. Легализация, сертификати замин, техпаспорт, ҳама чира дорад. Ба хонаям алиш мешавад, тарафҳои садбаргда бошад, то 4-5 этаж бошад. Хонаи тайёрда. Ба квартираям иваз мешавад. Ина якум хонамон гостини, меҳмонхона. хона чизи чораш қати фурӯхта мешавад. 7 дар хона, 2 ташноб, ҳаммом, 2 подвал. ин тараф даям хоҷатхонаи беруна дар ҳамин тараф қарор дорад, дасти чап монда. Медуронем дуруни хона. ай дасти рост, ай дасти чапмон лестница ба 2 этаж биромадан. ай дасти ростмон гардеробни. дута спални дорад хона. Ин якумаш. дар навор чизеро мебинед, ҳама чизи чораш қати фурӯхта мешавад. Обаш шаҳрӣ, дар пешаш мактаб, мағоза, садик ҳастай. Айраҳи калон то хонара 300 метр. қарибишта политехникум. ҳам берунда, ҳам дурунда ҳаммом ташноб дорад. Ин дуруни хонада будагира. машмодоли давоми наворда берунда будагирам нишон метиҳам. кухни гарнитур, батаваи техника барои зиндагӣ ҳама чира дорад. фақат либосотона мебиёрен, тамом. Дига чизош ҳастай. ҳам тиреза дорад, ҳам витичка дорад хона. кухни. Ина обаш шаҳрӣ. нархаш $175,000. $1,865,000 сомон бо муомила дорад. ай тарафҳои садбарг сентр квартира бошад, иваз мешавад. квартира болоиш 2 сум. ин тараф поёни ҳанами дарда 2 таххона ҳастай. подвал. дуюм ошёна меброем. инҷа детский комната, хонаи кӯдако. Ина мебелаш, 2 этажа диванаш ҳастай. ина иҷада дуюм спални. ина иҷадаям телевизор, мебел, гарнитур, ҳама чӣ дорад. ҳама хонаош таъмир дорад. тёплый пол, обаш шаҳрӣ. канали мода обуна шавед ба одамое ки ҳамин хонара хариданияи равонаш кунен, ҳавли кофтесаги одамода равон кунен, лайк монед. худованд ҳамамонам хеле хонаҳои хушрӯ насибамон гардонад. ина иҷада берунда будагид ҳаммом ташноб. иҷа подвал ҳастай, подвала хона кардагиам. 2 сотиқ замин, 7 дар хона, 2 подвал. ина душкабина, хоҷатхона, душкабина, баъд инҷара подвала хона кардагиам. анамиҷа қати 7 дар хона мешавад. инҷа кресло диван,
курпача, қулин, ҳама чӣ дорад. Дар навор чизеро мебинед, ҳама чиз чораш қатъия.